муҳоҷирони ба ватан баргашта ҳарчи бештар рӯ ба тиҷорат меоранд. фишор, табъиз ва маҳдудиятҳо дар Россия боис шуданд, ки муҳоҷирони кори тоҷик ба роҳандозии тиҷорати худ дар зодгоҳ рӯ оранд. муносибатҳо барояшон таконӣ шудааст. дар ҳамун Россия чӣ хел патент меспорӣ бо ҳамун мо ки бегона қин айда раҳпулӣ мекунем мерай. баъд ҳамун фикр кардем ки ҳамин кора бикунем дар ватани худмон, ҳамин кора пеш барему. мақсад ҳамиҷа зиндагиро пеш барем, нарем ҳамус. олимҷон қайюмов бори охир соли гузашта дар Россия буд. яке аз душвортарин солҳо барои муҳоҷирони тоҷик, авҷи фишор, табъиз ва бегонаситезӣ. олимҷон дар Россия қариб 8 моҳ кор кардааст, аз ҷумла 2 моҳ дар гармхонаҳо, ва ин таҷриба ӯро ба фикре бурдааст, ки баргашта дар зодгоҳаш гармхона созад. ҳоло ҳам худаш соҳиби гармхона асту сабзавот парвариш мекунад ва ҳам гармхонаи нафарони дигарро нигоҳубин мекунад. 15 000 20 000 даромад меорад. оиларо 100% хонда мешавад. барое ки ҳамин кора бисёртар кардан бо ягон даромад дига ҳам карда мешавад. бегарзаӣ бо биягумус бо имсол бо биягумус крими калифорния бо амура калисан масалан ӯ ҳам як даромад мешавад. не насибка боша ҳамиҷа ният мон ҳамиҷа коркунӣ фақат ҳамин заминда ҳамин бизнеса кардам. зикриёллоҳ Назаров, сокини дигари ноҳияи Восе, дар 9 гектар замин пахта кеш кардааст ва аз 10 то 30 нафар дар зери дасташ кор мекунанд. мегӯяд ин навъи фаъолият ҳам деҳқонӣ ва ҳам тиҷорат ҳисобида мешавад. ӯ чандин бор ба Россия ба муҳоҷирати меҳнатӣ рафта, билохира кор дар ватанро интихоб кардааст. Россияда рафтам, хай дидам бачора корошуна. хай кадомиш талант дора барои корои сабаки машғул мешаванд, ки аксариятша мебинам ҳамун фирмада ай сари я хелиш северда ай саҳар соати 7 корда меброя то вегара 2 соат обед бошад то вегара грузчи ҳамин кори вазмин ҳар рӯз солиш қатӣ. баъд нигоҳ кардам, фикр кардам, гуфтам ҳамин кора агар мегӯям, агар ҳамин кора дар ҳамин Тоҷикистон агар 1 сотик заминда кор кунӣ, агар ҳамин коре ки дар Россия кор мекунӣ, ҳамун кор мешавад. барои зикри Аллоҳ ва олимҷон азобу машаққат ва фишору дурӣ аз оила дар муҳоҷират ангезае барои ташкили кору тиҷорат дар ватан шудааст. ин раванд дар пасманзари душвор гардидани вазъи кору будубоши муҳоҷирон дар Россия тақвият ёфтааст. танҳо соли гузашта аз ин кишвар беш аз 30 000 шаҳрванди Тоҷикистонро ихроҷ карданд, рақаме ки бесобиқа арзёбӣ мегардад.